Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед. топови ҷангвари вазни нимёна Билол Муҳаммад боз ба Ҳамзат Чимаев визов дод ва ин дафъа Ҳамзат Чимаев ба ӯ ҷавоб дод. ҳама чиз аз он оғоз шуд ки Ҳамзат Чимаев ана ҳамин аксро чоп кард ва дар ин акс худи Ҳамзат, Конор Макгрегор, Нейт Диаз ва Хорхе Масвидалро дида мешавад ва ҳамин гуна Ҳамзат фаҳмонда дод ки бо онҳо ҷангидан мехоҳад. баъди ин кор Билол Муҳаммад ба Ҳамзат визов дода чунин навишт: бас кун интихоб кардани шахсҳоеро ки бо ту ҷангидан намехоҳанд. танҳо ду ҷангвар аз топ 5 бо камару усман ҷангидагӣ нестанд. ғолиб соҳиби ин муҳориба мешавад, навиштааст Муҳаммад. ва Чимаев бошад дар ҷавоб ба ӯ чунин навишт: ман бо ту меҷангам, агар ки ту ба муҳориба бе парчами Фаластин бароӣ, навиштааст Чимаев. чӣ хеле ки медонем дӯстон, Билол Муҳаммад Фаластинро муаррифӣ мекунад, а Ҳамзат бошад доимо Фаластинро дастгирӣ карда парчами ин кишварро дар саҳифаҳои иҷтимоии худ гузошта ба онҳо ҳамдардӣ ва дастгирии худро нишон медиҳад. аз ҳамин сабаб чӣ хеле ки мебинем дӯстон, Ҳамзат бо Билол Муҳаммад ҷангидан намехоҳад ва аз рӯи суханҳои Ҳамзат фаҳмида мешавад ки ӯ барои ин муҳориба розӣ мешавад, агар ки Билол Муҳаммад бе парчам барояд. довталаб барои камарбанди вазни ним вазнин Иржи Прохаска гуфт ки дар муҳориба зидди чемпион Гловер Тейшера дар ҷустуҷӯи нокаут мешавад. ба ман муҳорибаҳоро фавран ба анҷом расондан маъқул аст, на ин ки умед ба доваро кардан. танҳо гуфта метавонам ки барои ғалаба мерам ва аз сонияҳои аввали раунд дар ҷустуҷӯи нокаут мешам. агар ки дар якум раунд имконияти Гловерро ба нокаут равон карданро пайдо кунам, пас ман ин корро мекунам. агар ки дар панҷум раунд ин имкониятро пайдо кунам, ҳамчунин фурсатро истифода мебарам. барои ман муҳим нест ки дар кадом раунд ман фавран ғалаба ба даст меорам, аммо ман аниқ аз пушти ин чиз мешам. ман бояд барои ҳамаи имкониятҳоро истифода бурдан омода бошам. ин муҳорибаи аҷоиб мешавад, гуфтааст Прохаска. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ байни Гловер Тейшера ва Иржи Прохаска аллакай шаби 12 июн дар турнири UFC 275 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, шаби гузашта якчанд манбаъҳои варзишӣ хабар доданд ки UFC ният доранд ки муҳорибаи Чарлз Оливера ва Ислам Махачевро ташкил кунанд. аз рӯи ин хабарҳо муҳорибаи Чарлз Оливера ва Ислам Махачев барои камарбанди вазни сабук моҳи октябр ё ин ки ноябр дар Абу-Даби баргузор мегардад. худи президенти UFC Дана Вайт гуфт ки ният дорад ки муҳорибаи навбатии Чарлз Оливераро моҳи октябр ё ноябр ташкил кунад, аммо нагуфт ки рақиб кӣ мешавад. ана мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес бошад, гуфт ки 99% боварӣ дорад ки Ислам муҳорибаи навбатии худро моҳи октябр дар Абу-Даби мегзаронад. ва дӯстон, агар ки мо суханҳои Хавьер Мендес ва суханҳои Дана Вайтро якҷо кунем, пас ягона вариант ин муҳорибаи Ислам ва Оливера аст. аммо дӯстон, ин муҳориба расман эълон шудагӣ нест, танҳо овозаҳо. аммо дӯстон, чӣ хеле ки мегӯянд, то шамол нашава барги дарахт намеҷунбад. барои ҳамин мо низ боварӣ дорем ки ин муҳориба баргузор мегардад. ва дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо низ ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидотонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.